Orada bayağı peşniyor mekana ya gemsi از شرمنده میشه میشوی به نام نشان پیار شدی رنگی چوچ بالا با تو مرا گفتی تو بیا و کدام رو فراتو کدی قبضه روسیا салому алайкум ба подписчикони канали Меҳроб Про. имрӯз барномаи мо дар бораи батли нави Rayder ва Shon MC. интизор бошед, видеороликро сар мекунем. ҳозир дар YouTube хайп фақат батли инамиду мужикай. мо ҳам гуфтем аи марака ақиб намонем. батли Shon MC ва Rayder. чӣ хеле ки ба мо маълум буд, Shon MC 6 ба 1 визиф дода буд. Дау 6 нафар Rayder ам хуш буд. абади чанд қа проблемаҳо и батл атменид шида буд. акнун боз Rayder визиф дода Shon MC. Shon MC якум бора отказ карда буд. Rayder yoki Zafarat bugün sen ki to behtarin raperi, to behtarin battleri oshnajon to oyanda dori da battle ma уже не братан ба ҳамин хотир ин победа айта маждани battle қати ягон надорам. Аи гап Rayder норозӣ буд. баъд бо Shon MC худаш дар канали официални худаш визифи Rayder-ра қабул кард. айни ҳол гапи батл серьёзни бад рафтесай. уже спонсорам пайдо кардам. ба наздикӣ маълум мешавад ки батл дар куҷо кадом рӯз мегзарад. мегзарем ба қисми асоси барнома. чӣ хеле ки ба мо маълумаи Shon MC дақиқа соли репхониш батл баромадагӣ нест. не ки мо гуфта наметонем ки Shon MC батл карда наметонад. Shon MC-ра мухлисош фристайлери ҷои якум медонанд. ба ҳамаи мо маълумае ки айни ҳол дар репи тоҷик якум Shon MC рафтесай. Shon MC ғайри мухлис бо фанатои худша дорад ки касе нашоти Shon видео нито кунад, комментарияш при ҳақоратай. ҳозир мо мемонем камтар фристайли Shon MC даврое ки нав дар реп қадам заде сабуд чӣ хел фристайлои мошни кадагиай. марҳамат ба ҳазур тамошо кунед. одамои сабаб шиде ки ман дорам шкода аввал мегем худованд тааллуқ гардона шумодам кадоме ки надорен ранги мумошидор ше хатана ки баробар агар нагу номус дошта бошед то бародар ранге ки бояд хаб кунам то метишад давом ёки задавом мети хидаматам давом мегзарем ба страницаи официални Shon MC. кубинем кадомшон подписчикони кадомш зиёда дар YouTube. ман гуфтам метавонам ки агар батла без судя гузаронанд уҷада Shon MC ҳеҷ чирам баромад накунад. ай ҳисоби мухлисош бисёрай Shon MC мебарад батла. агар судя қатъӣ боша Rayder ам саперники сист нест. лекин ба гуфтаҳои Shon MC гӯш кунем. уверенияе ки мебара Rayder-а. агар уверен намешӣ 6 ба 1 визиф намедод. Rayder ам яке аз батлерони сол мебошад ки ура мардум ҳамчун батлер бахҷон қабул кардагиянд. Rayder ам саперники сист нестай. ҳама медонад ки чӣ хел батл мегзаронад Rayder. батлери мошни то ҳозира ягон батлда Rayder бой додагӣ нестай. қати стиёпа ёген қати ҳамашон қати бридагияй Rayder. бачаҳои хедзе 20-20 ҳама падешка мекунад Rayder-а. лекин ба фикри шумо барон даи батл мерафта бошад пишти Rayder. чӣ хеле ки мо медидем батлои Rayder-а қариб далдубоиш барон қатиш буд. агар айрӯи мухлис бигирем Rayder мумкин 10% Shon MC мухлис надошта бошад. марҳамат камтар ай батлои Rayder мемонам тамошо кунем ки чӣ коро карда метавонад дар батл Rayder. metro mekanda emblema mushtari muhtaram khatwa surogat tada filiali duzakhi janes joy farogat sashi revolutsiya va любой мотив ты бара по главной дорога мумеджем против. бародарон гуфта намояд ки шумо кадоми айреперора хоҳиш мекунед. шумо нависед дар комментария. мо кӯшиш мекунем ки дар барномаи оянда дар бораш маълумот бидем.